Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахште J. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошен, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунем. Мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Нуробод, аз шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Исор, территорияи Кӯлов ва территорияи Варзобам ҳастад. Инчунин аз территорияи шаҳри Бухторам ҳастад. Обшим хона, замин, квартира аз территорияи шаҳру ва ноҳияҳои Тоҷикистон. خب برای ویدیوی ما رو تا آخرش تماشا کنیم و ویدیوی ما لایک بذاریم و در کامنت نویسید که از کجا با شما خانه، زمین، کوارتر در کورس ما در ویدیو آینده جدا کدا پیشکشتون میکنیم. کورس 144 سومی نوار سر میکنیم. مرحمت دوستان عزیز، پیش نوار رو سر کردن یک تا کمپانی رو با شما توصیه میکنیم که пересечение границы از территории Москва و Московской область. شما رو از جای کارتون، از جای خونه‌تون، از جای مقصد منزلتون اومدن میگیرن و با территории قزاقستان برده میورن. ماشینشون ماشینای کامفورت، ماشینای замонави, чанд намуд мошин доранд ки ҳар рӯз қариб рейс доранд. Компания ки Рӯзиқул шуморо соқу саломат аз территорияи Москва, Московская область, аз территорияи аэропорт обшим, территорияи МКАД любой ҷо омада худашон мегиранд. Нархи буданаш бо маслиҳат дӯстон азиз, агар шумо аз номи канали мо гап занед ба шумо скидка ва мақсад бо арзон мекунанд. ду та рақам аст ки ҳар ду рақамошро кор мекунанд. мошинои комфортни чанд намуд мошин доранд ки чӣ хелша шумо интихоб кунед. ҳар ду рақамошро дар WhatsApp, имо, пайваст доранд. ин ҳамин рӯз рейс доранд, ба пагарам рейс доранд. шахсоне ки мехоҳед рафтан ба шумо тавсия метавонед. компания ки Рӯзиқул беҳтарин одамае, метавонед ки бо ҳамин одам соқ саломат рафта биёред. ҳамаша худашон нигоҳ мекунанд ва мақсад ки соқ саломат бурда мераванд, ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва квартира ва замин. якам замини фурӯшӣ назди ҳавлиги ҳастад дӯстон ки бо хонаш ва фундаментош қарор дорад дар ноҳияи Нуробод, дар райони Нав гуфтага ҳастад Сойбуш. ноҳияи Нуробод, райони Нав. 8 шотиқ замин маҳсулот ҳастад ки ду дар хона кардага ҳастад ки хонаи фундаментош баланд рехтага ҳастад ва якта калидор байн ошхона байнияш кати барашта. ду дар хона байн калидор, як ошхонаи байния ва тагуш подвал ҳастад. проектои мақсад ки нав ҳастад, фундаментош баланд. об ва свет дорад. хона сертификат, яъне ки ҳамин замин сертификат дорад, яъне лоиҳа поиҳамаш ҳастад. дар наздикиш мактаби дуэтажа ва дигар намуд транспортҳо ҳастад ки масҷид ва мағозаҳо мегӯяд наздик ҳастад. срочно мегӯяд пул дар кош дага мефурӯшад бо нархи 60,000 сомонӣ ки боз муомила мешавад. замини ҳамвара бо ҷои хонакӣ дорад ки хонаҳои дуошона проектҳои навам фора мекунед. сертификат, ҳуҷҷатҳои заминаш сатфи гирди фарнашта одамо зиндагӣ дорад. нархша мегӯяд 60 мегем бо савдо мекунед срочно. خب این همی رقم مگافونشون که 24 ساعت کار میکنن و در رقمشون واتساپ هم پیوست دارن. شخصا که خیلی زمینی هموار با فوندامنتوش که تیار به مقصد که اگر لازم باشد مرامت زنگ زنید باز معامله میکنید میتونین زنگ زنید. مگذاریم بعد دیم کوارتیرای فروشی. دیم کوارتیرای فروشی هست که از территория دوشنبه انیقترش از لنسکی رایون پیش چایخانه نویای رودکی. ду хонага квартира ҳаст ки срочная дар якум ошона қарор дорад 40 квадрати метр. бо об, свет, таъминат, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. пеши чойхона ва пеши радиостансия гуфтага ҳаст дар якум ошона. срочно мегӯяд Москва мерем, мегӯяд мақсад барои хотири фурӯхтаи аст ки намедонам оилавие ки мақсад оилавӣ меравад ин ки чӣ хела Москва мерем мегӯяд ҳамин сабаби фурӯхтан мегӯяд ҳамин аст. нархи хона 180 та мегӯяд бо арзон мекунем. хона ремонтҳои замонавӣ хай шахсоне ки мехаред мақсад бо маълумотҳои бештарша мегӯяд хона мегӯяд тайёра медори зиндагӣ мекунӣ. боз такрор мегӯям ду хонага якум ошона 40 квадрати метр. нархаш 180 та савдо дорад. марҳамат рақамошро мегафонад шахсоне ки мехарем бештар маълумотша аз рақамошро гирем. фақат лайкҳоро фаромӯш накунед ва навори моро полни худ подписаш кунед. мегзарем аз сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳаст қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар райони Чаманзор гуфтага ҳаст, яъне ки Гурхурда. шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Чаманзор, Гурхурда. 6 шотиқ замин маҳсулот ҳастад ки 3 дар хона кардага ҳастад. дӯстон азиз ки байнда калидор, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. гирди хона полни худ маҳкам
ва кухни, ванна, подвал, ҳоҷатхона отдельный. 6 сотиқи дига замин. хона монтаж ва штукатур кардагааст, фақат дар тиреза, рангу бор ва дигар чош мондагааст. хона бо ғишти пухтакатӣ, яъне сохтмонаш нопурраст. Ай коробка зиёдча кардагиам, фақат дар тиреза ва баъзе кораш мондагааст. боз иқа шебен қомма мехечиҳо дорад. нарша мега 200 мегем бо арзон мекунем ва рақамошон аст мегафон шахсонида ки аз территорияи шаҳри ваҳдат, территорияи чаманзор ва гурухода лозим бошад маромат занг занен. боз мега муомилаи хуб дора, мега ремонтша хай хитоб мекунен, метавонед занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи уртабоз гуфтага аст соҳибуш. 6 сотиқ замин масоҳат астае ки 14 хона кардага, хона бо ғишти пухта. даруни хонаҳо мегӯяд 5 ба 3, 4 ба 3 инам хеле кушод астае. 6 сотиқ замин, 14 хона. хаями хел маълумоташро навистиам. шаҳраки ҳисор, деҳаи уртабоз. хоб якта калидорчам дорад. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 175 сомонӣ бародарон. боз муомила дорад. хона чӣ хеле ки дидесен дар навор, хона коробкаи болош пӯшондагӣ аст, фақат шкатур, монтаж дар тиреза, рангбор мондагӣ астае. 175 мега боз савдо дорад. маромат шахсоне ки мехарем, боз занг зада маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан боша маромат роӣ кунем, мо дар реклама мегузорем ва лайкотонро фаромӯш накунед. навора то охираш тамошо кунед, хона замини арзонам ҳастае. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ аз Душанбе. квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, дар райони Фирдавсӣ, наздикии бозори Корвон, пушти мағозаи 7 ахтар. духонага квартира астае ки дар дуюм ошёна қарор дорад. 60 квадрати метра бо обсвет, ремонтои хуб, очхона, ҳоҷатхона, баня, кухни, хай пеши бозор, ҳамаи чизои лозимӣ дар пешаш астае. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад. маълумотои боқимонда мегӯяд тариқи телефон. нархи квартира мега 285 бо муомила дорад ва рақамош аст мегафон ахир 69. шахсоне ки аз территорияи Корвон, мақсад пушти мағозаи 7 ахтар лозим ки бошад, маромат занг занед, ба шумо фаҳмонда метавам ва нарша мега 285 бо муомила дорад. дӯстони азиз, аз кадом шаҳр, ноҳия, мақсад қишлоқ, хона, заминхар ки бошен, дар таги видео мо нависед. агар ки мо ёфтем, якум шумода пешкаш мекунем. ба хотири меҳнатои мо я лайкира дар як надоне гузорем ва навора инкунанда бошад дар ҳамин сайтҳои худтор дар ки ҷое ки метавонед силкаша падлисаш кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, дар ваданасос гуфтага аст соҳибуш. 4 сотиқ замин масоҳат астае ки 5 дар хона кардага аст. гирди хона пол ниход маҳкам. хона хай мақсад ки коробка бе ремонт, без ягон чи обшим, замини холӣ гӯем мешавад. нарша мега 145 бо муомила дорад, ё ки ба ягон чи алиша мекунем, вариантои худтона пешниҳод кунем. 4 сотиқ замин, 5 дар хона, фундаментои баланд бо времика, гидаш маҳкам, ҷоҳ-ҷои хуб мега территорияи Варзоб, обшим дар ваданасос, айниқтар маълумоти пурраш. вариантои алишам аст мега, мақсад ки пешниҳод кунем, мақсад ки бо муомила мекунем, ё ки алиша вариантоша мебинем. даврӯзаи нав часпондагӣ 145 савдоро маромат занг занед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, ки срочна қарор дорад дар шаҳри Бохтар, маркази шаҳрда. духонага квартира астае ки дар ҳафтум ошӯна қарор дорад. 50 квадрати метра, лифт дорад, кор мекунад. бо обсвет таъминаса, ҳоҷатхона, очхона, баня, кухни, термоз ва ремонтои люкс, беҳтарин ремонтои сифати аъло, яъне ки ремонти пеши пеш. срочно мегӯяд квартира фурӯхта мешавад бо нархи 280 бо муомила дорад. ака шаҳри Бохтара марказда гиҷошда имена нагуфтам, шахсоне ки мехарем бо занг зада пурсем. боз такрор мекунем ки духонага ҳафтум ошӯна, 50 квадрат, лифт, обсвет ва хай чизои лозим мегӯяд дар наздики шаҳр. ҳаста рақамошон мегафон кор мекунад. шахсоне ки мехарем бо занг занем, маълумоти пурраша аз рақамошон гирем. маромат фақат ба хотири меҳнати мо я лайки бепула дар як надорем ва навора дар ки ҷое ки метавонед падлисаш кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар тарафи чойхона гуфтага аст, канечкаи маршруткаи 46 ва 52 тарафи партизан гуфтага аст, чойхона маршрути 46-52 обшин Рӯдакӣ. 6 сотиқ замин астае ки фундаментои қариб 5-6 дар хона мегӯяд рехтагӣ астае ва гирдаш маҳкам астае.
خب ایموستی 46 میگه تو همین خونه را میگه تقریبا میگه 7 کیلومتر میگه راه هسته، یعنی همین قدر ای 46 تو اونجا 7 کیلومتر تو مقصد رودکی ای 46 موست. خب об ва свет мега ҳастай мақсад ки ҷош ҷои хуба мегад лаби роҳ да мегад ва об яъне ки проблема нест. хай ҳамиқадр маълумоташа пешкаш кардем. дӯстон азиз қариб ки 7 сотиқ мегад замин астае. нархша мега 155 та бо конкретан муомила дорад. шахсоне ки мехаред маромат занг занед. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки срочное қарор дорад дар ноҳияи фархор дар ҷамоати деҳаи арабо гуфтага астае соҳибуш. ноҳияи фархор ҷамоати фархор деҳаи арабо 9 сотиқ замин астае ки 14 хона кардага астае ки хонаҳо мегад ремонт доранд. бо об свет таъмин астае. ҳоҷатхона ошхона баня кӯхони те дорад ва гирди хона полни худ маҳкам дарахтони мевадиҳандаам дорад. обшин ҳаматарафа мегад хона тайёра мегӯи фақат зиндагӣ мекунед. камтар хай хидуша мегад беруноша рангу бур мекунед дигар хона 100% ай. нархша мега 130 та бо муомила мекунем ва рақамош раста мегафон. шахсоне ки мехарен метавонед маълумотои пурраша гирем. фақат ба хотири меҳнатои мо ялекира дариқ дорад. аз кадом мақсад ноҳия шаҳр деҳа қишлоқ хонахар ки бошед нависед мо ёфтаем якум шумода шуда пешкаш мекунем. мегзарем ба даҳам замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае. дӯстон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар қишлоқи тиллоӣ гуфтага астае канечкаи маршруткаи 17. шаҳри кӯлоб қишлоқи тиллоӣ канечкаи тангинои 7. 5 сотиқ замин маҳсул дорад ки гирдванаш полни худ маҳкам дарахтони мевадиҳандааш шондага астае. боз санг шебинам хеле чош оварда рехтага аст. замини ҳамвор 5 сотиқ замин гирдаш маҳкам гирдашта одамо зиндагӣ дорад. мақсад ки участкара мақсад фундаментош мегад рехтага пеши мактаб ва дигар чио мегад дар пешае. обшо мегад ҳастай хай маълумотои пурраша мегад. нархш мегад 40 000 сомонӣ бо муомила дорад ва дӯстон азиз рақамошон вавидон астае. шахсоне ки мехаред маромат занг занед. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.